салому алайкум мухлисони ММА. Ба канали мо хуш омадед. Дар видео лайк гузоред ва обуна шуданро фаромӯш насозед. Мо бошем видеои имрӯзаро оғоз мекунем. Приветствую вас, дорогие друзья. Старый год закончился, наступил Новый год. Она еще не закончилась, она еще не успела набрать обороты. А мы запускаем самую первую, самую большую распродажу этого года – ликвидация зимнего склада. Туда попадет вся наша зимняя коллекция, начиная от блейзеров, заканчивая спортивными костюмами. Мы очищаем наш зимний склад, освобождая место для более интересных и сезонных моделей. Я с вами не прощаюсь, увидимся еще. Жду ваших заказов. Расман варзишгари тоҷик Давлатманд Чӯпонов 15 бо варзишгари брезилиягӣ Луис Лаурентино 36.6 дар мусобиқаи ASIA 170 дар вазни нимсабук 9 феврал дар Москва вомехӯрад. хотиррасон мешавем ки Чӯпонов айни ҳол дар Москва қарор дошта дар ҳамон ҷо ба муҳорибаи навбатиаш бо беҳтарин мураббиён ва варзишгарон омодагӣ дида истодааст. рақибаш Луис Лаурентино бошад, бисёр варзишгари пуртаҷриба буда дар ду муҳорибаи охири худ ки дар лигаи ASIA гузаронидааст мағлуб шудааст. мо ба Чӯпонов муваффақиятро таманно мекунем. муҳаммад Наимов 12 тамрини худро ки дар Кавказ идома дошт ба анҷом расонид. акнун сафар ба Амрико менамояд. дар шаҳри Владикавкази Русия Наимов бо беҳтарин мураббиёни пуртаҷриба омодагӣ бо муваффақиятро ба анҷом расонид. варзишгар дар Амрико то наздикии муҳорибааш дар Амрико хоҳад монд ва пеш аз оғози мусобиқа ки 25 феврал сеюмин муҳорибааш дар UFC мебошад, ба шаҳри Мехика меравад. рақибаш Эрик Силва мебошад. ба муҳаммад Наимов роҳи сафедро таманно мекунем. Дрюкс Дю Плеси ба Ғамзат Чимаев ҷавоб дод. довталаби камарбани қаҳрамонии UFC дар вазни миёна Дрюкс Дю Плеси ки як ҳафта пас дар октагон ба Шон Стрикленд вомехӯрад, суханҳои Ғамзат Чимаевро беҷавоб нагузошт ки ӯ гуфта буд ба ғолиби муҳорибаи байни онҳо вомехӯрад. то ҷое ки ман медонам, Ғамзат дар вазни нимиёна қарор дорад. ӯ бо кадоме аз вазни миёна муҳориба бурдааст. ба андешаи ман ин як муҳорибаи бемаъно аст. UFC ба ӯ ваъдаи муҳорибаи унвонӣ додааст. чӣ тавр? ин ҳатто имконпазир нест. ӯ мегӯяд ки бо Шон Стрикленд ҷанг хоҳад кард. Не, ин тавр намешавад. ман чемпион мешавам ва ӯ имкони барои унвон ҷанг карданро аз даст медиҳад. ёдовар мешавем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни Шон Стрикленд ва Дрюкс Дю Плеси рӯйдоди асосии мусобиқаи UFC 297 хоҳад буд ки 20 январ дар Торонто, Канада баргузор мешавад. муҳорибаи варзишгари тоҷик Аъзам Ғафуров бо Асартян Вартан ки 11 августи соли 2023 ба манфиати Аъзам Ғафуров гузашта буд, дар номинатсияи бои сол барои овоздиҳӣ аз ҷониби лигаи ASIA пешниҳод шудааст. аз ҳамаи шумо дӯстон хоҳиш менамоям ки ба телеграм-канали мо даромада ба Аъзам Ғафуров овоз диҳед, чун овози ҳар яки шумо барои ғолибияти Аъзам дар ин номинатсия муҳим аст. силка дар комментария ҳаст. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи омода кардаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои баъдӣ хайр.